намуди ҷудо ҳамчун риштаи олимпӣ маҳсуб ёфта имрӯз дар ҷумҳурии мо низ варзишгарони зиёде аз рӯи ин риштаи варзиш машқу тамрин менамоянд. ҳамин аст ки варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои байналмилалӣ борҳо баромад намуда парчами кишварамонро баланд бардоштанд. баҳри боз ҳам ривоҷу равнақ ва дарёфти ҷудочунӣ бо маҳорат аз ҷониби федератсияи гӯштини ҷудои мамлакат тадбирҳои лозима андешида мешавад. чунин як кори омӯзишиву амалӣ миёни варзишгарон ва мураббиёни ҷудои минтақаи бохтар бо иштироки масъулин ва устодони пуртаҷрибаи гӯштини ҷудо дар толори варзишии литсеи рақами 1 шаҳри бохтар баргузор гардид. дар ин чорабинӣ ба иштирокчиён тарзу усул ва нозукиҳои ҷудоро бори дигар омӯзониданд то ин ки дар рафти мусобиқа ва доварӣ кардан ба хатогӣ роҳ надиҳанд. Сейчас мы находимся в Атлантской области, городе Бахтар, где вот меня пригласили тренеры там Файзи Амиршоев и другие поделиться своим опытом и показать некоторые вещи, там, которые они будут использовать в своей тренировочной работе с детьми, с более лучшими, там, более взрослыми ребятами. Я думаю, такие мероприятия, они очень полезны, когда идет обмен опытом. Я тоже готов у них поучиться, что-то они мне будут показывать, я буду свое показывать. То есть это просто необходимое как бы, дело, чтобы вот расти всегда, совершенствоваться, надо всегда искать новое, обмениваться опытом, обмениваться знаниями. ёдовар бояд шуд ки баҳри боз ҳам баланд бардоштани савияи дониши мураббиён ва варзишгарон аз ҷониби устодони гӯштини ҷудо чунин чорабинии бозомӯзӣ дар дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ низ баргузор карда мешавад. мақсад ва баргузории ин семинар дар бораи он аст ки бозам шинос шудан бо қоидаи нави гӯштини ҷудо ва ҳамун нозикҳое ки барои мураббиён дар коранд дар вақти корияшон аз тарафи тренери шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Россия Владимир Ҷанинов нишон дода мешаванд ва инчунин дигар қоидаҳои доварие ки аз тарафи Федератсияи байналмилалии ҷудо тасдиқ карда шуданд ба мураббиён ва иштирокчиён омӯхта мешавад. чеҳраҳои нави гӯштини ҷудоам маз дар ҷараёни ин семинарро метавонем мушоҳида карда ва дар оянда дар дастаҳои якачини ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун дастаи мунтахаб шомил шаванд. имрӯз дар усулҳои дар замин кор кардан, усули партери ва машқи бадан гарм кардан, ози сари вақт дар ба замин усулҳои хафа кардан, ба тахтапош хобидан, лабзони даст иҷро кардан, ози бо чанд дақиқа паси дигар сар мешавад ба приёмҳое ки дар чихто кор мекунанд. ба хотири таъмини рушди минбаъдаи ин намуди варзиш ва ба ин васила ба даст овардани натиҷаҳои боз ҳам баландтар, роҳандозӣ намудани ин гуна чорабиниҳои омӯзишӣ миёни наврасону ҷавонон ва варзишгарон ба манфиат буда масъулин ния доранд ки дар оянда низ вобаста ба талабот ва ҷалби бештари шавқмандони ин риштаи олимпӣ машваратҳои омӯзиширо бештар намоянд.